намоишномаи соли навии хонуми Роҳзан ва Бузи Найранг рӯи саҳна омад. Нахуст намоиши он субҳи имрӯз санаи 21 декабр дар Театри давлатии мусиқии тамошобини ҷавон ба номи Одилҷон Назаров баргузор гардид. Дар он намояндагони бахши фарҳанг ва наврасону ҷавонон иштирок намуданд. намоишнома аз рӯи асари Абрамсев дар тарҷума ва коркарди Мирзо Юсуф Ахмедов ба муносибати соли нави мелодӣ омода шудааст. ҳадаф ҷалби наврасону хонандагон дар таътили тобистона ба театр маҳсуб мешавад. намоишнома аз сурудрақсҳои ҷолиб ва ҳунарнамоии наврасон иборат буда бо мазмун ва мундариҷи баланди бадеӣ таҳия шудааст. дар он 8 нафар қаҳрамони асосӣ нақшофарӣ мекунанд ки аксари онҳо наврасон мебошанд. ин кор бо мақсади ҷолиб баромадани намоишнома ва сертамошобин шудани он рӯи даст гирифта шудааст. ҳамчунин таъкид гардид ки ба ҷуз аз наврасон дар саҳнаҳои умумӣ гурӯҳи раққосаҳо ва актёрони театр низ ҷалб шудаанд. мазмун ва муҳтавои намоишномаро коргардони он Мирзо Юсуф Ахмедов чунин баён мекунад. намоиши солинавӣ дар бораи он қисса мекунад ки хонуми Роҳзан ва ҳамроҳи Аҷуза Кампир мехоҳанд соли навро вайрон карда барфакро дузданд. намехоҳанд ки одамон дар ин рӯз хурсандӣ кунанд. онҳо мехоҳанд ки ҳама дар ин рӯз хафа бошанду танҳо онҳо хурсандӣ кунанд ва дар охир онҳо ба мақсади худ намерасанд. чӣ хеле ки дар зиндагӣ мегӯянд дар охир ҳама вақт некӣ бар бадӣ ғолиб меояд. намоишномаи соли навии хонуми Роҳзан ва Бузи Найранг шурӯъ аз санаи 25 декабр то 10 январи соли 2023 ҳамарӯза дар Театри давлатии мусиқии тамошобини ҷавон ба номи Одилҷон Назаров ба намоиш гузошта мешавад. гуфта мешавад ки давомнокии намоишнома 1 соатро дар бар мегирад ва давоми рӯз дар себаст, яъне соатҳои 10, 12 ва 14 пешкаши дӯстдорони театр мегардад. ташкили чунин намоишномаҳои соли навӣ дар Театри давлатии мусиқии тамошобини ҷавон ҳамасола дар арафаи соли нави мелодӣ ба ҳукми анъана даромадааст. зеро рӯи саҳна гузоштани намоишномаҳои соли навӣ барои тарбияи маънавии ҷомеа, хусусан наврасону ҷавонон мусоидат мекунад. гузориши Фарзона Шамсиева, Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.